Сарпарасти филм мағозаи Шифофармо. Фарзандатро аз даст додӣ. Филми тозаэҷоди миллӣ «Умеду орзуҳо». Ман ба духтур бурдан дар кор. Чӣ, як ту фарзанд дорӣ? Мо ҳам фарзанд дорем. Сарнавишти талхи ҷавони муҳоҷир. Ба ман ин хел коригари аблаҳ лозим нест, буро. Ранҷу азоб, аз даст додани фарзанди аз ҷон ҳам ширинтар. Оё пирӯзӣ ба мушкилоти ҷонгудози ҳаёт имкон дорад? Али. Оё ба коми дил расидан мумкин аст? Худо натонистам, ака, наҷот додам. Ва ё мебояд бисёр пастию баландиҳои ҷодаҳои зиндагиро тай кард? Даст Али ва Ин ҳама дар филми ҷадид бо номи «Роҳи сард». Рӯзҳои наздик дар Ютуб канали Калотфилм.